ассалому алайкум бародарони азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯз санаи 18 апрел аст. Президент Федератсия Вадим Кашинов дар саҳифаи ютуби худ як видео буровард ки ин видео ҳамаи муҳоҷирони моро хушҳол кард ва ман ҳам хостам бо забони тоҷикии худмон ба шахсоне ки соз намефаҳманд ва нав омадагианд ба шаҳри Русия ба забони тоҷикӣ ин хушхабарро расонам ва худи ман ҳам хела хушҳол шудам. Аз 15 март то 15 июн споридани патент ва продлит кардани регистратсияро отменит карданд. ин ҳаракатҳои ҳар як бародарони мо буд ки дар саҳифаи соцсети худаш, дар саҳифаи ютуби худшон аксия гузарондем, масалан нет денег на патент. онҳо муроҷиат карданд. бисёр аз мардуми тоҷикистон ва мардуми ӯзбекистон дар бораи ин чиз масалан видео карданд, шароитҳои худро гуфтанд ва ба ин нигоҳ карда 3 моҳ патент супоридани патентро аз байн гирифтанд. бародарони азиз, ин 3 моҳа насупоридани патент ва продлит накардани регистратсия ба он шахсон дахл дорад ки шахсое ки то 15 март документошон легални буданд, документ доштанд, срок регистратсия ва срок патент, ба он шахсҳо дахл дорад. аз 15 март то 15 июн ягон ҷо патентам намесупорем ва регистратсияам продлит намекунем дар муддати 3 моҳ. шахсоне ки пеш аз 15 март документошон соз набуданд ва ё бедокумент мегаштанд ва пеш аз замин карантин, пеш аз замин омадани вирус, ба он шахсо ягон кӯмак намерасонад. агар шуморо қапанд, шуморо метавонад ё депорт кунад, чизе аз дасташон меояд ё штраф мекунанд. бародарони азиз, шахсоне ки то 15 март документотон соз набуданд, ҳаракат кунен, эҳтиёт шуда гарден ки дар дасти амин проверкаи чӣ наафтен. бародарони азиз, ҳамаи мо фаҳмида истодаем ки аз 15 март то санаи имрӯз уже як моҳи ин чӣ гузаштагӣ аст. масалан пеш аз амин як моҳ ҳамин решенишона набуроварданд ки мардум, бисёр аз мардуми мо уже документошонро продлит карданд ё масалан патентҳои худро пардохт карданд ва чизе буд ҳамаш гузашт. бародарони азиз, ин тарафашам масалан хела ба мо ёрӣ мерасонад ва шахсоне ки масалан дар моҳи март патентҳои худро аз 15 март то масалан дар моҳи апрел масалан патент супоридагиш дар кор буд, патентҳои худро пардохт накарданд аз сабаби набудани шароиташон ва ё фикр мекарданд ки документҳои онҳо аннулирования ё ки бекора шудагӣ аст. не бародарони азиз, документҳои шумо агар аз 15 март ин тараф шумо насупорида бошед патенти худ ва регистратсияи худро, шумо дар ин ҷо ягон хел документҳои шумо аннулировать намешавад. бародарони азиз, ба ҳамаи шумо мерасонам ки ин хушхабаре масалан аз хела бори вазнин моро халос карданд. ҳаракат кунем ба наздикони худ, ба ёру рафиқи худ, ба хешу таборои худ ёрдам кунен, кӯмак кунен. ҳамин суме ки шумо да патент медоден, ба як агар шароити шумо бошад, ба як бародари дигари худ кӯмак кунен. аллоҳ ёрдами ҳамаи моро ба даргоҳаш қабул мекунад иншааллоҳ, дар паноҳи ҳимояи ҳифзи худ нигаҳбон мебошад. то боздид бародарони азиз, ин хабари фаврӣ буд. мо дар муддати 1 соат гирифтем ин наворо ва ба шумо пешкаш кардем. бародарони азиз, дар канали мо обуна шавед то ки ҳаракати мо зиёд шавад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. худро ва наздикони худатонро эҳтиёт намоед.